Салом алейкум, бародарони азиз, ҳама каса хуш омадем. Бародаро кадоме ки дар омад наворо панг кунад ба дигаро, то ки дигаро бохабар шаванд ки мардуми Тоҷикистон на танҳо дар берун аз давлат, яъне дар мамлакатҳои хориҷи кишвар метавонанд кӯмак кунанд, балки дар дарини Тоҷикистон метавонанд ки кӯмаки худро ба он бародар, ба хонаи он бародар кӯмаки худро дареғ надониста барои ин бародар 50 сомон, 100 сомон, 80 сомон ҳар чӣ барои хонашон бурда ёрдам карда истоданд. фикр кунед, мо фикр кардем ки барои ин бародар танҳо дар шаҳри Екатеринбург мардум ёрдам мекунад халос. ҳамо бародароне ки аз тамоми минтақаҳо ба мо ҳатто занг заданд, гуфтанд ки мо дар вақтиш дар Екатеринбург будем, ҳозир мо дар Якутиявем, дар дигар ҷойҳоем, ана мехоҳем ки ба ин бародар ёрдам расонем, кӯмаки худро расонем. имрӯз мо бохабар шудем аз бародароне ки дар Тоҷикистон ба хонаи ҳамин бародар рафтанд, мешинохтанд ҳамин бародаро, ҳамсояшон рафтанд, дигар бародарое ки наворҳоро тамошо карданд рафтанд хонаи ҳамин мардак 50 сомон, 100 сомон, 1000 сом, ана ҳар чӣ бурда дода истанд, ёрдам карда истанд. ҳозир ман ҳамин гапа шунидам, хостам ба шумо расонам бародаро, ки дар ҳақиқат мардуми мо ҳам ки мардуми ба меҳранд, ки якдигарро кӯмак мекунанд. хай ман ин хел боварӣ надоштам, дар ҳақиқат ин хел боварӣ надоштам, ки мардуми мо дар Тоҷикистон ин кора кунанд. ана вақте ки мо гуфтем барои ба духтари ҳамин бародар гуфтем ки ана пули билет дар кор шуда, мо пули билета фиристонем. ҳозир мегӯм тон чӣ кор кардагиам. баъд гуфт ки не гуфт пули шароит ваймон ҳаст, гуфт пули билета дорем, билет бояд духтарша ё ки занша билет бигира биёя. мо ҳам бародар занг зам, мегӯяд занг зам духтарша, гуфтам ки пули билета ман бигирам роӣ кунам мақсад. гуфт ки не ана пули билет дорем. чӣ хел ҳамсоё, бародаро, дигаро навора дидиянд, рафтан дар хонаи ҳамин бародар 50 сом, 100 сомонӣ, 50 сомонӣ ё 100 рубли русӣ ёрдам карданд. ба ин хотир хеле хурсанд шудем мо, ки дар ҳақиқат ҳамин бародаро дар Тоҷикистон ҳамин кӯмак карда истанд. гарчи ҳамин мардак дар ҳамин Россия барои оилаи ҳамин мардак дар худи Тоҷикистон ёрдам карда истанд. ба ғайр оне ки мо дар инҷо дар Карташ аллакай имрӯз 18 000 шояд ки 20 000 шуда бошад. бародаро ҳастанд ба фикрам, ки аллакай имрӯз чанд сӯми дига партофтанд. хеле хуб мешавад иншоаллоҳ, вақте ки оилашон аз аҳли байти ҳамин бародар ягон кас биёя. шахсан ман худам рафта бо ҳамсуҳбат мешавам, қатиш боз мефаҳмам ва мепурсам, ки тоҷикистонбудагиҳо чӣ хел кӯмак карданд, кадом роҳи кӯмакро ба шумо расонданд. мақсад шумода пул доданд, хӯрокҳо оварданд, авқот доданд. вале ки бародар аллакай ман фаҳмидам, ки ду фарзанде дорад, ки дар мактаб бошад ё ки дар ҷое мехондааст. ин бародар худаш ҳар моҳ пул рӯй мекардааст. худаш ки ҳозир бемор аст, ана барои онҳо мардум пул ҷамъ карда истанд. мардум ки дар Тоҷикистонанд пул ҷамъ карда истанд. ва алайкум ассалом. мардум пул ҷамъ карда барои ҳамин бародармон, ки хонааш дар мақсад вай аст, пул ҷамъ карда дода истанд. ин ҳамиқа гап буд имрӯз. иншоаллоҳ бародаро рафтам, бо хабар гирифтам. чанд кас пешм омад, адресша гирифт, мерам хабар мегирам. бо як кас дига ваъда дод. почаш сӯхтааст, почаш аз миён поён сӯхтагиай, бо дастош сӯхтагиай.
ана баъдан мо бо пуррагӣ нафаҳмидем ки сабаби асосиш дар чия, барои чӣ ташидагиай. Ба хотире ки оли мо аз наздик нарафтем. Мо фирисондем бародарура, гуфтем бародарура, қай дар аму чӣ сюжет даже ҳаста ино овози ҳам бародар ки ҳам бародар мега ман саҳар хона рафтам, як каса фирисондум, мега ҳоҷи Парвез мега ман як каса рӯи кам рафт, аз аҳволаш дид, як мардак буд, ду занаки дигар дар пешаш хизматгор хизмат кардистанд. Ана ин бародари ҳамин тоҷике ки ҳамин корро ташкил карда номаша бо мада гирифтан партофтанд. Ин бародар ба мо бисёр занг зад, пурсид ки мақсад ман 5 рӯз кор дорам, 5 рӯз оддих, 5 рӯз дар хизмати ҳамин бародар гуфта ба мо вай кардиста. Агар не намешиноса, ба фикрам намешиноса, тамоман ҳамн мардака намешиноса. Ин мардак мо намедонистем чанд рӯз, 14 ё 15 рӯз дар кома будааст. Дар кома будааст. Ин сӯхтагӣ, беҳад сӯхтагӣ, қариб 1,5 миллион ай тарафи ҳамун фирмаш мега 1,5 миллион расход шидагиай. Аҳволаш хеле бад будааст. Ана ҳамин рӯз фаҳмидам ки ҳамун ҷое ки кор мекард 1,5 миллион ба балинса перевод кардагиай. Ки 1,5 миллион расход кардагиай ба ҳамин бародар. Барои чӣ мо ҳамин пешниҳод кардем? Баъд фаҳмидам ки ҳамун гуфт ки мақсад ин бародар дар ин ҷо вақте ки хоб аст, дар балинса хоб аст, ана аҳли оилаашро мақсад ҳамсоя ёрдам кардестанд. Бо барои оне ки ҳозир ин бародарро ҷавоб метиҳанд, як ҳафта пас гуфтанд ҷавобаш метиҳанд, хеле беҳтар шудааст. Ана баъдан барои хеле мегӯем далнейши, яъне оянда ҳам мардак ба по хестанаш, то ба по хестанаш, ана мо кам кам ҳамин кӯмакш мекунам, мардум кӯмакш мекунам. Мо ҳамин наворро мондем ки мардум кам ҳам боша, 100 сум, 200 сум, 300 сум ё 500 сум кӯмакш кунанд ки ҳамун рӯз зиндагиша бара. Ва алайкум ассалом. Зиндагиша мақсад бара. Хуб мешавад ки ҳамин бародар тӯи чанд қае ки дар хона аст, ана аз ёрдами ҳамин ғарибон, аз ёрдами ҳамин муҳоҷирон, аз ёрдами ҳамон ҳамсоё, зан мисол хонагиҳошона кам кам обеспечивать кунад, ягон чӣ биёр бихӯрад, ё ки дорувой бигзор барои дорувои худаш истифода бара. Ҳамин рӯз хай рости гап манам интизорам ки аз хонашон ягон кас бия, ки ман равм аввал қатъи мақсад хонагиҳошон гап занам, барои он ки ин мардак гап намезадааст. Мақсад гап намезадааст. Ҳамин қиртиқошам ба фикрам чӣ коре кардааст ки тамоман гап зан наметавонад. Ман бирам қатъи хонагиҳошон иншоалло насиб бирам қатъиш гап занам. Баъдан баъд аз гап задан баъд бо навор мекунем, эфир мекунем, ҳамаашам мефаҳмем ки аз чӣ сабаб ин хел шудааст, чӣ гап шудааст, чӣ кор шудааст, ана чӣ қадар хай мақсад оянда бо расход дора, дорувоша ба калак гирифтааст фирма ё нагирифтааст. ҳамон қадр фаҳмидем ки 15 рӯз даже зиёд дар кома будааст. Ана хай фирма полный перевод кард, пули духтура. Дар инҷа медонед ки якрӯза страховка барои одаме ки операсияш мекунанд, барои одаме ки мақсад крайний случай гуфти гапҳо дар балниса хоб меравад, 1500 страховкаша рӯзаш. Ана баъд фирма ин обеспечивать вай кардаги, ака барои ёрдами мо шумо қадар пул ҷамъ намешавад дар ҳақиқат ки 1,5 миллион, ҳеҷ не 1 миллион. Зинда бошед бародар. Ана фирма обеспечивает карда, хай фирма дар калаша, фирма додааст, фирма ҳамин рӯз гуфтааст ки хеле ман қадар пул расход кардам. Ана бо иншоалло ки ба фикрам ки пули билетшам кӯшиш мекунем ки мақсад фирма бигира. Бародар гуфт ки ман фирмаро занг мезанам, мақсад гап мезанам, албатта бояд фирма бигира билети занака, билет ира и худаш вақте ки Тоҷикистон роӣ мекунем, просто так роӣ карда намешавад, як та калескаш гирифтан дар кор. Ана ба пои худаш худо медонад раҳ бигарда. Не ки ҳозир аллакай баъд аз ҳамун мулоқ хондан
мега хеле хуб шидааст, раҳм мегарда камкам. И ҳамватон дар шаҳри Екатеринбург дар беморхона аст, аз миён поёнаш сӯхтааст, пош, ҳарди пош сӯхтагиак. Ваалайкум ассалом. Як дусте рӯз шидааст, мо ҳаме гуфт гапҳо кӯшиш дорем, ҳаракат дорем, ки ягон сум ба ҳамин бародар ёрдам шава, ҳамин бародар ба хонааш соҳ саломат бирава. این پولی کم نیست که مقصد ما برام وایده просто так билет بگیرم، مقصد در самолет شنونم ویدیو کنم که این اما билет گرفتم شنوندمش رفت. با میگن که ایتا مقصد اوتا مقصد خود نشونتی کردی با билет گرفتی انا خمی راست تاگ میگرفتی نوار نکرده نشون میدادی میرفت نمیشید. انا برای همین من یکم تویوم نواردم و کارتاش نموندم. گفتم که مردم بفهمن انیخ کنن. بعد якум навора парфтем хеле гапҳомон гуфтанд, дуюм навора парфтем баъзе одамо уже аллакай ба боварӣ пайдо шуданд. Сеюм наворда баъд карташа мондем. Ана дар дуюм навор чӣ қадаре ки просмотр гирифт, дар сеюм наворе ки картара мондем он қадр просмотр нагирифт. ҳоҷи ами як программа ҳай флешкай. Ман бародарҷон ман ба программаи худам ел боварӣ мекунам. Дар ҳамон авиакассаи худам ел боварӣ мекунам. Ҳамин тарсда гуфт гапҳо компанияи худ ман 100% гарантия гуфти гапҳо худам билет мефурӯшам, худам возврат мекунам, худам отменит мекунам, худам зарегистрировать мекунам. Ҳамуда ман хавотирам ки ягон клиентам нагарда. Ман дигар программаро ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам бародар. Боз агар историяи программаро нақл кунем, баъд мегӯем ки яко чизи хича таъриф мекунам. Компания ана ба ҳамин хотир бародаро мо гап дар бораи чӣ растай? Ҳамин бародаре ки аз Тоҷикистон ёрдамаш кардестанд. Гап дар бораи ҳамин растай. Ҳамин бародар дар шаҳри Екатеринбург аст, сараковои Балинисадай, ҳашогӯи вайдай. Ана ҷое ки сӯхтагиан ҳамунҷа хоҳай. Ана аз Тоҷикистон бародаро пайдо шуданд, ки ба хонаи ҳамин бародар ёрдам кардестанд. Фикр мекунам, ки дар мо ҳам ҳаст, дар шаҳри Екатеринбург ва аз дигар шаҳрҳо бародароне ки ёрдам карданд. Дар ҳақиқат дина мо омада истардум бегонӣ пеш аз навора мондан як-ду нафар дар поён маро манъ карданд, гӯшфурӯшои акаи авазай. Гуфтанд шахсан мо 500 сум 1000 сум мепартоем. Гуфт дилшон сӯхтааст, мақсад карташ дар кора. Ман гуфтам мешава ман рӯй мекунам набоша. биё гуфтам дар телефонтон подписатсия кунем. Гуфт ҳамаи видеоятонро мо тамошо мекунем меоем. Аввал гӯшфурӯши ҳалол дар шаҳри Екатеринбург таги моста гӯшфурӯшаму савдогарош даже гуфт ки ака мо худмон мепартоем иншоалло. Чанд кас гуфт ки мо 5000 10000 ай худмон ҷамъ мекунем мепартоем. ҳайят хеле хуб аст. ба фоидаи як нафаре ки муҳтоҷ аст, як нафаре ки мисол бигем камбизоатам ҳастанд. ҳозир дар Тоҷикистон 2 кӯдак хондан осон нест, хонондан, пӯшондан. Медонед чӣ хел қиин аст. Ба ҳамин хотир мо ҳамин наворро кардем, навори сеюма. Ман рости гап намехостам бигирам пеш барам ё ки навор кунам. Тамоман намехостам, барое ки наворҳои ман аллакай тағйир ёфтагӣ буданд. Баъдан ҳамин бародар омад, даже занг зад, илтимос кард ки ҳамин ситуатсия ҳамин хелай. Баъд ман гуфтам хай майли бародаро барои ҳамин қа барои ҳамин қа мо вай кардем. Як-ду бор навор кардем ки мардум моро боварӣ мекунанд ё намекунанд. Сраза карта монда, агар карта мемондем сраза мегуфтанд ки ҳоҷӣ аз ҳаҷ омадиву пулкоркунӣ дагзаштӣ. Ба ҳамин хотир ҳатто ман худам пеши ҳамин бародар нарафтам. Худман нишон надодам ки нагӯем худ нишонтӣ кардестай. Бародарои дигар рафтан ман даже навор фиристондан, ман пешкаши шумо кардам. Хай ман медонам ки ҳозир хеле қиин аст
ҷамъ кардани пулу кор кардан. Барои ҳамин қа ман тамоман намекунам ин корра, аз уҳдаи ин корам намебирам. Хайрат ки ҳамин марда худаш карта доштааст. Мақсад соҳибошон дар Тоҷикистон иншоалло меоянд. Ман дар картаи худам намемонам, пул ҷамъ намекунам, ягон каса кӯмак намекунам. Кадоме ки мақсад кӯмак карданияй, кадоме ки мехоҳад ки мо кӯмакш кунем, инем хеле навор мекунем, дар ютуб мемонем, бародаро худшон кӯмак кунанд. Худшон фикри ақидаи худшона бинависанд. Мо пул ҷамъ кунем, бурем вайда ин хеле кор не. Барое ки кори ман рости гап хеле мушкил аст, кори худам хеле бисёр аст. Ман ҳамин бародара бисёр хоҳиш кардам, вақте ки наворҳош омада фиристондан, шоки состояние мешавам, мебинӣ ҳарди пои вай чӣ қадар сӯхтагиа. Ба ман гуфтам ки хай, гуфт ки ҳеҷ ки надорад дар Екатеринбург. Гуфтам майли. Бисёр одамо занг мезананд, рости гап бисёр одамо мегӯянд ки ака ҳама хеле навор мепартоем, гир мон, ягон ёрдам шава, ин хеле шава, он хеле шава. Ман рости гап худам метарсам ки ягонташ бо мақсад фреб накунанд, ягон вай набошанд. Як духтараки дигар аз Қабодиён буд. Мо вақте ки наворша кардем, дар чанд канал партофтем, шукронаи Худо, хеле чашмош соз шуд, хеле падару модараш миннатдорӣ кард барои мо, амакиш миннатдорӣ кард, момааш мода миннатдорӣ кард. Як кӯдаки дигара аз 46 общежитои 46 Сахвада мешиштанд, вай будааст, муроҷиат кард, бурдан видеош ки мондемуш пул ҷамъ шуд, хеле ҷамъ шуд, дилша ҳатто оператсия канд дар Москва. Боз як духтараки дига буд, вай мо кӯшиш кардем, ёрдам кардем, кӯмак кардем, рафт Москвада оператсия ёки лечение гирифт. Вай созра гашта наметавонист, лечение гирифт. Ҳозир Тоҷикистонда хай занг мезанад, гап мезанад, бо салом алейк мегӯяд. салом ҳоҷи Мада 23 феврал 3 билет ТЖ дар кора. Саломат бош бародарҷон, ҳозир мо дар билетфурӯшӣ нестем, гап дар бораи ҳамин бародар аст. Агар дар ҷои кор мешуд, шояд ки ман шумода ҷавоб медодам. 3 билет пагоҳ занг занед, иншоалло ки мебинем, ҷавоби шуморо метиҳем. Барои ҳамин ҳозир хеле одамҳо ба боварӣ ранестанд. Барои ҳамин бисёр блогерро одамҳо бовар намекунанд. Агар тавони шайтонӣ карда битавонӣ, тез боварат мекунанд. Мо ба корои худмон машғулем. ҳамин бародар хай хоҳиш кард, аз сабабе ки дар шаҳри Екатеринбург ки набуд, мо ҳамин навор кардем. Нарафтам, бо мегӯям ки ман худам рафтагӣ нестам. Ман худам дар пули вай ягон чичақа шидагӣ нестам. Ягон картаи Сбербанкша ман гирифтагӣ нестам. Фақат чун фиристонда ман гирифтам, дар ютуб мондам. Ҳамаи наворҳошон бо ҳаст, наворҳое ки ман дар канал мондагӣ нестам. Вай наворҳоам ҳастанд, фиристонда мақсад ман дидам. Баъзе бо наворҳое ки мисол мо суҳбат кардагием. Хай беҳтарин бародар ҳамон бародарое ҳастанд, ки якдигарро мефаҳманд, якдигарро дастгирӣ мекунанд. ва бародарое ки гапҳои ҳар хел мезананд, таваккали ва ё ба Худо, ба падаршон раҳмат, ва чунин фарзандошон. салом алейкум бародар Созӣ, саломатӣ бош, салом бош ҳоҷи бобо, саломат бошед. зинда бошед. беҷа духтарҷони мо, биё, беҷа пеш дадаш биё. ҳай бародаро, шумо иншоалло баракалло, боварӣ дорам ки мардуми мо иншоалло кӯмак мекунанд ба ҳамон бародармо. духтарҷони мо дидӣ
хай кадоме ки метавонад барои охирати худшо обод мекунад, кадоме ки наметавонад ахшам гуфтам ку дуо кунад. اینم خیلی موقتی دخترچه اون همیجه اکا اکا نیخی با دستت که با دست اکا ایخی اکا تلفون هم ما نکه تلفون هم نکه دختر جان خیلی های برادرو همه کسایی نمی خیلی نمی قگه بود ما رساندیم به شما که مردم تاجیک در تاجیکستان به همین برادر یردام کردید است. از تمام گوشه و کنار روسیه و بیرون از روسیه آدمو پول روی کردیستان. انا من انشالله نصیب افیر کردم همون تلفن رو میگیرم SMS های همه را میخونم کی پول روی کرده است. انشالله اما را با خیلی یک تا با یک تا وای میکنم که مقصد پول جمع شده است که SMS ها ده همش سخرین میشه انشالله. من خیلی نه تمام است. انشالله هیچ کس پول هیچ کس نمیخره. دفعه پناتون با خدا برادران عزیز همه کسا خوارون اپو مادران عزیز خدا همتون نگهبان باشه. ما موندگیم در همون نوارها هسته نه امید اینجا کنکورس نیست برادر جان همون بالای نوار خشو نگه که کم ترک خطونا حرمت کنیم اینجا جای کنکورس بازی نیست ایمو کنکورس بازی هم نمیکنیم. خدا شما با پیش فرزنداتون سخت سلامت برسونه. ما شکرانه خدا فرزندکو مادرمون همیجا برادرو همش همیجا خیلی ده همیشه پناه همتون به خدا برادران عزیز خدا همتون نگهبان باشه. کسانی که آرزو دارن صاحب فرزند شوند خدا از یزدان پاک فرزند سالم برای شما عطا نماید. نفرانی که میخوان سوق سلامت به پیش زن و فرزندشان روند خداوند سوق سلامت شما رو با پیش زن و فرزندتون برده رسونه. خداوند پدر مادر این شما را نگهبان باشه. شما در غریبی خداوند شما را نگهدار باشد. خداوند بخشنده مهربان سلامت باشین. ما انشالله که دعاگو هستیم در حق شما در حق پدر مادر شما در حق فرزندای شما. خدا نگهبانتون باشه. همه کسا پناتون به خدا. در این همو نواری هم برادر آخران نوارش که سیم نوار است نمره کارتش موندگی بریم برادر در این با یک بار دیگه پهن کنیم به دیگران رسونیم بسیار کار خوب میشه. تا بازدید برادران عزیز خدا نگهبانتون باشه.